Бирав зи таҷрибаи рӯзгор баҳра бигир, ки баҳри дафъи ҳаводис туро ба кор ояд. Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳамдиёрони гиромӣ, гурӯҳи ангур ва боғ. Ака Искандар и ҳамун боғи як гектарамай ки омадӣ навор кардӣ, бо худам навор кардам вақте ки дар замин анорро хобондагӣ будам, дар сайти ангур ва боғ партофтагӣ будам. И ҳамун боғай мо иро ростии гап алафи болоша гирифтем, қоматша рост кардем, ана пору додем, дору додем, побел кардем, кишт гардон мобайнои пуштукора кардем, ҷуфт дар назар дорам. Чизе ки талаб кард ҳамин анор, мо талаб кардагӣ ҳамира мо иҷро кардем, ба анҷом расондем. Ина ҷӯякошани гирифтем, фақат интизори обем. Насиб кардагӣ боша, хай боришотам хуб чизест аст, барои анор хубай. Ана борун зад, вай дорура иншоалло мехӯра, порура мехӯра мисли шарбат. Баъд барои гулуш, барои ҳосилнокиш бениҳоят фоиданокай. ман ина навор кардам барои шумо дӯстони азиз, ҳамдиёрони гиромӣ, ки камеам ҳам боша аз тарафи мо барои шумо як маслиҳатҳои хуб, фоида дар зиндагии шумо ба ҳамаи гурӯҳи ангур ва боғ дахл дорад. чунон ки мегӯянд ақлҳоро ақлҳо ёрӣ диҳанд. ина дӯстони азиз, анорам қоматш ростай, насиб кардагӣ боша, об омад, оба метиҳем ва и медонаву ҳаракатош. се талаб кард, мо иҷро кардем короша. ака исмш таваккал ба худо. ба ҳамаи шумо барори кор рузқу рӯзии фаровон бигзор. ай шумоам мисли ҳамин боғои мо, на балки анор, тамоми меваҳое ки шумо меҳнат ба як орзу ҳавас шинондагин, ба ниятотон ҷомаи амал пӯшад, хонаи шумо пурри ризқу рӯзӣ бошад. ина дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо роҳи сафед барори кор дар корубори деҳқонитон орзумандам.